بیاین امروز با подписчикои нав шинос мешавем. номи ман Саида ҳаст. ман 33 сола, соҳиби 3 фарзанд, зодаи шаҳри Ҳисор. аз синни 1 солагӣ падару модарам ҷудо шудагианд, дар Душанбе хонда тамом кардагим. дар синни 19 солагӣ ба шаҳри Новосибирск омада ҳаминҷа шавҳар кардагим ва алҳамдулиллоҳ соҳиби 3 фарзанд шудагим. дар зиндагӣ 10 соле ки ҳамроҳи шавҳарам зиндагӣ кардам, беҳад азоби сахт кашидагим. 10 соле ки ман зиндагӣ кардагим, фақат шавҳари ман дастари ман даст бардоштагия. айни ҳол шавҳари ман дар қайди ҳаёт нест. тӯли 3 сол мешавад ки мо ҷудо шудагӣ будем. инами соли 2024 28 декабр аз дунё гузаштанд. худованд раҳмату мағфиратшон кунам. дар зиндагӣ чанд қай азобе ки доданд ҳамаша бахшидем, лекин баъзе ки ҷудоам шудем, ман ягон бигем душманӣ, ягон нияти бадам надоштам. дуюмбора шавҳар кардам, мутаассифона дар шавҳари дуюмам хушбахт шуда натонистам. шахсоне ки маро ба шавҳар доданд, бо худчон маро ҷудо карданд. худо ба шукр ки имрӯз фахр мекунам ки бе ёрдами падару модар, бе ёрдами апаву хоҳар, бе ёрдами бародар, акаву додар, ман имрӯз ба пои худам ростам. тӯли 4 сол мешавад ки дар ширкати Фаберли